салом дӯстони азиз, дар ин видео оиди чӣ тавр муайян намудани хотираи телефон ки ба кадом файлҳо он пур шудааст. Ин дар он ҳолате ки бештари мо ба мушкилӣ нарасидани хотираи телефон дучор мешавем, яъне ки файлҳои худ, суратҳои худ, видеоҳои худро дигар дар он наметавонем сохранид намоем. Ин асосан аз кадом қисмати телефон дида мешавад ки кадом файлҳо дар телефони мо ҷои бештар ҳастанд ва хотираи телефон аз кадом намуди файлҳо пур шудааст. мо онро худи дар ҳамин навор дида мебароем. Барои ин зарур аст ки мо дароем ба қисмати менюи телефон, баъд пас аз он медароем ба қисмати обслуживания устройства и память. Қисмати память. Телефони ман хотирааш 128 гигабайт дар умум аст, аз он 73.9 гигабайт аллакай пур шудааст. Барои муайян кардани он ки ҳамин 73 гигабайт кадом намуди файлҳо ҳастанд, ман медароям ба память ва инҷо бо рангҳо ҳар як гурӯҳи файлҳо тақсим карда шудаанд. Масалан, изображение, расму суратҳо дар телефон ба миқдори 190 гигабайт тахминан 2 гигабайт файл ҷойгир шудааст. Видео тахминан 10-20 гигабайт. Аудио, суруду мусиқиҳо 505 мегабайт. ҳамин хел документу файлҳои установка, мисол тахминан медорем документҳоро мебинем. инҷо кадом документҳо аст, шумо дарҳол фаҳмида метавонед. барномаҳо чӣ қадар аст, худи системаи телефон чӣ қадар файлро мегирад. Шумо инҷо мебинед ки худи системаи телефон тахминан 21 гигабайтро гирифтааст, яъне ки файлҳои асосии ҳамин системае ки телефон дар он кор менамояд 21 гигабайт ҳастанд. Инчунин дар корзинаи телефон 71 гигабайт, тахминан 8 гигабайт дар корзинаи телефон файлҳои удалид намудаи ман аст ки онҳо ҳам низ пас аз 30 рӯз бояд тибқи алгоритми телефон нест карда шаванд. боварӣ дорам ки ин ба шумо кӯмак мерасонад ки шумо тахмин намоед ки кадом намуди файлҳо дар телефони шумо бештар аст. шояд шумо яке аз онҳоро ворид шуда ба телефон, онҳоро дида лозимаашро ба худ ҳифз намоед, нолозимаашро аз телефони худ нест намоед. агар шумо ҳамин намуд настройки ё ин ки таҳлилро аз телефони худ наёфтед, метавонед дар комментария модели телефони худро нависед. ман ҳатман даромада ҳамин моделро мебинам ки аз куҷо ҳамин маълумотро пайдо намуда ба шумо дар зери комментариятон ҷавобашро менависонам. ташаккур барои тамошо. шумо рӯзи хушхоҳона.